дар шаҳри Турсунзода бахшида ба гиромидошти рӯзи модар чорабинии идона доир гардид. Дар қисми тантанавии чорабинӣ роҳбарияти шаҳр занону бонувонро бо рӯзи модар табрик намуда, доир ба мақому манзалати занону бонувон дар пешрафти кору фаъолият ва эътибору эҳтироми давлату ҳукумати кишвар нисбати ин қишри ҷомеа суханронӣ намуд. Гуфта шуд ки нақши занону модарон дар пойдории давлату миллат, сулҳу ваҳдат, ободии ҳар хонадон, тарбия кардану ба воя расондани фарзандон, парвариши эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ, ҳисси миллӣ ва ифтихори ватандорӣ дар ҷомеа беназир аст. Занону бонувон дар баробари адои рисолати модарӣ вазифаҳои бардоштдоштаи худро амсоли тарғиби арзишҳои муқаддаси оиладорӣ ва баландбардоштани фарҳанги хонаводагӣ сарбаландона иҷро менамоянд ва дар рушду ободии кишвари азизамон раванди бунёдкориву созандагии диёр саҳми шоиставу арзишманд мегузоранд. Имрӯзҳо занону бонувони тоҷик ба хотири рушди ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат аз ҷумла дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ содиқона хизмат карда истоданд. Дар баробари фаъолият дар низоми хизмати давлатӣ аз ҳисоби занон корхонаҳои истеҳсоливу хизматрасонӣ таъсис дода соҳиби эътибору обрӯ гардиданд. дар идома ба як қатор фаъолзанони шаҳр сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардида, барномаи рангини консертӣ бо иштироки аҳли ҳунару санъат манзури ҳозирин гардонида шуд.